Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омадед, дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани пирожниҳои бо лаззати кам харҷа пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Барои бисквитмон бошад 8 дона тухмай, 9 қошуқ шакар, 7 қошуқ орд, 1 қошуқ кукурузни крахмал дар кораю, 1 пачка разрыхлитель дар корай. Барои кремуш бошад шеф дукат, сливичный сир дар корай, сахарни пудра дар корай. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеом лайк мемонем. Ин қадар меҳнате ки ман мекунам, меҳнати ман беҷавоб намемона. Ҳаматона дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман, апаҷону хоҳарҷонои ман. Вақте ки ман навор мебарорам, шумо дастгирӣ мекунед, видеода лайк, комментария менависед. Бовар кунед, ман ҳам қадар хурсанд мешавам ки бо тез видеои нав барои шумо пешкаш кунам. иҷа чӣ хеле ки диден, ҳамихе сафедии тухма қатъи зардиш якҷоя дар миксери калон лат мезанӣ, хушрӯ мебиёд. Вақте ки ручной қатъи истифода бурдӣ агар, баъд сафедиша аз зардиш ҷудо кунед. Вақте ки ҳамин миксерои калон қатъи ки бисквит тайёр карданед, зардиша қатъи сафедиша андозен ҳеҷ чӣ намекунад. Инам хе зардии тухма қатъи сафедиш якҷоя кардум, миксер қатъи лат задагим, айбуло шакар андохтагим. баъди шакар андохтан инамиҷа разрыхлитель, орд, крахмал ҳамаша андохтагим. иҷа рости гап ҳамин ядрӯза беҳад закасум бисёр будак. Барои тӯи маъракаҳо иҷа хай дар рӯи столум оварда чанд чиз пухтагӣ будум. Ҳамиҷа бисквит пухтагӣ будум, трайфл тайёр кардагӣ будум, хай бо як намуди дигар торт барои тӯй буд. Хай бисёр чиз пухтупаз кардагӣ будум. Ҳамиҷа хай як тарафшда гуфтум, хай якта бисквита карданша нишонтим барои шумо, якта пирожнияйда. ҳавои Тоҷикистон хунук шудагиай, барф бурдагиай. Ба ҳамин хотир хай закасома мегирам, ҳамин кӯшиш мекунам ки ҳамашон вақт ба вақт тайёр шава. Ба ҳамин хотир дар кухни ха тайёр мекунам, ҷа хунуки аста, бо мебиёрам дар хона мешинам, ҷои ҳамин штел монда тайёр мекунаму бурда дар кухни пухта гирифтан мегирам. Дар ҳамҷа кремшам якябора тайёр карда мешакум тайёр мекунам, мемонаму дар холодильник мондан мегирам. хай ман кӯшиш мекунам ки одамое ки заказ кардагиянд ҳамин заказшона хушрӯ тайёр карда монамда. Инам хе дар лист мерезему, дар духовка дар дараҷаи 140 градус 40 минут мемонем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. И апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин кора, беҳтарин маҳсулотҳо дорад. Барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои касалиҳои пӯст, барои касалиҳои раг, зоб, жӯлудка, ҳама намуд беморида бовар кунед маҳсулот доранд. Ин маҳсулотҳошон боша беҳтаринай. Кадоме ки истифода бурдагиай медона. духтараконе ки мехоҳен кор кардан, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, и апаҷонмон шуморо регистратсия мекунанд. Ҳамаи корро мефаҳмонанд. Силкашон набошад, дар комментария закрепид мекунам. духтаро кадометон кор карданиен, дароен нависен, регистратсия шавен. хариди маҷбурӣ нест. 200 сум да харид мекунен, як сол дига харид намекунен. дар таи дастон ягон ҷиҳантонай, хоҳартонай регистратсия мекунен, ҳамхе корро пеш мебарен. шумоям метонен ранги дигар занҳо кор кунен, соҳиби ойликҳои нағз шавен. хаёл мекунам ҳамаи занҳо мехоҳанд ки ба шавҳаро каме ҳам боша ёрӣ расонанд. ҳамин маҳсулотҳои Атомира бовар кунед, ман бисёриша истифода бурдум. спирулина, хемахем, пастудашвак, зубной паста, яъне ки пастияни кӯдакам да мегирам, ба хотире ки даҳаношон яра мешуд кам-кам. баъди ҳамон истифода бурдануш чӣ қадар нағз шудагианд, кӯдакам аллакай омӯхта шудагианд. тамом меша, бо бовар кунед заказ мекунам. шумо дар ҳамиҷада фақат як дона телефон дар кораю, мешинед дар хона фарзандора тарбия метиҳед, кор мекунед, аллакай медонед ки ранги пенса буред, дар як ҷо шумо пул ҷамъ кардестен, пул мегирен оянда. иҷа чӣ хеле ки мебинен, инам хе бисквити ман пухтак, хай камтар мондум, хунук шуда. ба коғазе ки дар ҳамин тагуш мондагӣ будум, ҳамин пергамни бумагае мегирем, хушрӯ остак ҷудо мекунем ша. не ки бисквитҳо беҳтарин мебиёнд. ҳамин листи духовка дако, ҳамин градуси гуфтаги ман дар духтарон монен, бовар кунед беҳтарин мебиёд бисквитотон. апаҷону хоҳарҷоное ки дар комментария, дар ватсапам омадагиен, бисёри ба таъриф мекунен, бовар кунед ай ҳамаи шумо миннатдорум. апаҷону хоҳарҷоное ки дар ватсап ҳар рӯз сурати пухтупазотона роӣ мекунен, мегӯян ай рецептҳои ту тайёр кардем, ягон секрет надоштӣ. раҳмат мегӯям. бовар кунед, ман ҳамин қадар хурсанд мешавам ки ин қадар занҳои тоҷики хидмона мақсад ба ҳунар кардум, чизе ки намедонистанд ёд додум. ман хурсандам, бовар кунед апаҷону хоҳарҷонои ман. ман кӯшиш мекунам ки шумо ҳама чизе ки ман мепазам шуморам ёд гирем. чизои нағз иншоалло ай пеш бо пухтаниюм ҳаво камтара гарм шава, ман барои шумо беҳтарин чизоро мепазам иншоалло. баъд хоҳарҷоне ки бисёри баъд барои пухтупаз гуфтестен, дар влогом пухтупаз бисёр авқот мақсад ягон хӯрока гуфтестен.
пухтагиём хоҳарҷон бо насиб иншоалло ҳами закасома ҳама акша буд кадум. Хай бо моҳи шарифи Рамазон иншоалло ки дуромад хай закас намегируму хай чихелай корубори хона кати рӯза мегирем, хай тоату ибодат мекунем. Бо ман хӯрокҳои беҳтарина иншоалло барои шумо навор мекунам, пешкаш мекунам. Шумо фақат ҳаматон апаҷону хоҳарҷоно дуромаден, тамошо карден, лайк, подписатсия кунен, комментариҳои беҳтарин нависен. Бо мадам як мотиватсия меша барои шумо пешкаш мекунам пухтупазҳои нава иншоалло. Ина иҷа чӣ хеле ки диден крем тайёр мекунам. Кремуш бошад шефтукат, сливични сираю, сахарни пудрая. Творожни сирам бошад истифода барен мешавад. Хай магазинои мода ай ҳамин буд, ай ҳамин гирифтам, ман бисёртар истифода мебарам, не ки крема сахти хушрӯ мекунам. Ба апаҷону хоҳарҷоное ки мегӯянд вақти бисквитмона мепазем, дам мекунанд, ай духовка мегирем, пас меша. Апаҷону хоҳарҷоно ҳамин вақти бисквитона тайёр кардем, мақсад мисол 8 дона тухмда 8 қошуқ орд наандозен. Вақте ки паски шавад, значит мо як қошуқ зиёдтар андозем, бисквита хушрӯ меқапада, хамирош маҳкамак мустаҳкам меша, меқапа. Шумо ҳамин орда як қошуқ зиёд андохтен. Вақте ки шумо пухтен ҳам бисквита, дари духовкатона тезда ҳуй накунен. Монен я 5 минутак бестада дари духовкатон камакак даршаба ҳуй кунен. Оста оста ҳуй карда ки гирифтен, бисквитон ай ҷош намеҷума. Вақте ки вай бисквит дар дури ҳамун духовка гарми бад боша, ай духовка мегирем, албатта ки пас меша. Ба ҳамин хотир камакак дар ҳамин духовкатона ҳуй монем. Дар ҳама влогое ки ман тайёр мекунам, шумода гап мезанам ки апаҷону хоҳарҷонои ман, ягон видеои ман байни ману шумода секрет нестае. Ҳамин чизе ки ҳастае, ман барои шумо пешкаш мекунам. Подписчикои наве ки ба канали ман обуна шудестен, шуморам ин гапҳоро фаҳмем ки мақсад чизе ки ман мемонам шумо ба дили пур гирен, тайёр кунен. Ӯ маҳсулоте ки шумо мехарен ҳайф нашава, убол нашава, чӣ дар куре. Ҳамон маҳсулоте ки шумо мехарен ҳамун нағз бироя, пухтупазтон нағз бироя, баъди пухтантон бовар кунен мада як раҳмат гӯен, ҳамун мада бас. Хаёл мекунам ки дили ин қадар подписчикора ба даст овардан осон нестай, бовар кунен. Шумо ҳастену мана дастгирӣ мекунен, манам пешравӣ мекунам. Иҷа чӣ хеле ки диден бисквита ба ду қисм тақсим кардум. Якум қисмаш да бошад крем кардагим, ай болош ҷем кардуму дуюм қабатшам ҳам хем мондум бо ай болош крем кардагим. Инам иҷа чӣ хеле ки диден тарзи буриданшам нишон додагим. ҳамин листи духовкаҳои калонда тарафи дарозишда 5 дона пирожнӣ мешавад, тарафи паҳмишда бошад 4 дона. Инам иҷа нишон додагим ку 5 ба 4 мешавада. Иҷа хай тарзи гулмонишам нишон додагим. Инам иҷа қа гул мондуму ба парҳакошонда бошад пистаи майда кадаги. Пистара блендер қати майда кардуму да парҳакошон писта мондагим. Баъде ки тайёр шуд, ай болоҳошон кивира 4 тақсим мекунему ҳамун як параи кивия болоҳошонда мемонем. Ако калонам монем мешаду хе груби бад мешад. Ба ҳам хотир як парҳакоша мондум барои зебушда ҳам хушрӯе. Иҷа маъку писта мондагим. Шумо да хай чизе маъқула, чизе ки дар ҳамон хонатон ҳаст, ҳамун чизира монен. Просто барои зебушда. Ина иҷа тарзи киви монданашам нишон додагим. Ай ҳамин болои гулое ки калон мондагим, ай болои ҳамин гулои калон якта ҳамин қисмаки кивира монен барои зебушда. Хай дар каналам бовар кунед, беҳтарин пухтупазҳо ҳастай. Чанд намуд пирожнӣ кардагим. Бисёр закаси ман пирожнӣ ки ҳастай, самбуса кати. Ба хотири ҳамун ман тез анем хеле мемонам пирожнӣ, самбуса, чизе ки закас аст, хай ҳамаша монда наметавонаму кӯшиш мекунам кадомеш ки ба ҳазиртарай пештар закас кардагианд барои шумо навор кунам. Шуморам ёд гирен апаҷону хоҳарҷоно. Иҷа чӣ хеле ки мебинен пирожнии ман кадагӣ тайёр шуд. Беҳтарин пирожниҳо омадагӣ буд. Ҳам воздушни мулоимак омадагӣ буданд, ҳам чӣ қадар баланди хушрӯ омадагӣ буданд. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда. Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад. Худакотона эҳтиёт кунед.